оинаи пурҷило аст ки ҳаёт ва таърихи халқ, дастовардҳои илму фарҳанг ва сарнавишти фарзандони номдори миллатро инъикос менамояд. осорхонаи таъриху кишваршиносии бибихонуми шаҳри Бухтар дар яке аз мавзеъҳои таърихии ин макон, яъне болои теппаи Қурғон ҷойгир аст ки теппаи мазкур ба асрҳои 1-2 пеш аз милод тааллуқ дорад ва бояд гуфт агар бозёфту нигораҳои гирдовардошудаи он ҷолиби диққати ҳар бинанда бошанд, бештар аз ҳама макони ҷойгиршавии осорхона, яъне маҳз ҳамин теппаи таърихӣ меҳмонон ва сайёҳони дохилию хориҷиро инҷо меорад. чун борҳо аз фаъолияти хубу назарраси осорхонаи бибихонум гузоришҳо омода ва пешкаши бинандагон гардонида будем, аммо ин навбат ҳадафи пешниҳоди гузоришамон дигар аст. гап дар ин ҷост ки бинои осорхона айни ҳол дар ҳолати садамавӣ ва корношоям қарор гирифтаву дараш барои шаҳрвандону меҳмонон баста аст. осорхонаи бибихонуми шаҳри Бухтар ки дар баландии 40 метр аз сатҳи дарёе ки дар поёнаш мегузарад ҷойгир аст, боиси фахри мо кормандон ва шаҳрвандони шаҳри Бухтар буд. мутаассифона имрӯз ки осорхонаи мо бисёр ҳам дар ҳолати садамавӣ гирифтор шудааст ва раиси шаҳру вилоят ки аз садамавӣ будани он ҳам огоҳ ҳастанд, муроҷиат кардем ба онҳо ва онҳо аз ин ҷо дидан мекунанд. умедвор ҳастем ки осорхонаи моро ба ягон ҷои бехатар мекучонанд. ба ақидаи мутахассисон сунъӣ будани теппа имрӯз аз худ дарак дод, яъне сохтани он тавассути хоки кашонидашуда бо гузашти солҳо таъсирашро гузошт. тавре гуфтем осорхонаи бибихонум агарчи дар ҷои бисёра мувофиқ ва дидании Бухтаршаҳр ҷойгир буд, акнун роҳбарият ва масъулини соҳаро зарурат пеш меояд то ки макони онро иваз намоянд. ёдовар мешавем ки осорхонаи таъриху кишваршиносии бибихонуми шаҳри Бухтар соли 1999 бунёд ёфта дорои 2468 адад нигора мебошад ки ба асрҳои 4-5 тааллуқ доранду таърихи қадимаи ин гӯшаи диёрро далолат медиҳанд. баҳриддини эмомиддин Фирӯз Қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлили хабарии Иттило.